Муҳимтарин хабару гузоришҳои рӯз барномаи иттилоотии Пайғом манзури шумост. Ассалому алайкум. Мутобиқи нақшаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент, сафарҳои навбатии кории раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар ҷамоатҳои деҳотии Рӯдакӣ ва Сӯҷина идома ёфт. Дар ҷараёни сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти Рӯдакӣ раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода нахуст дар канори роҳи Рукнобод ва Панҷруд бо бунёди бинои замонавии кошонаи ҳусн, ки аз тарафи соҳибкори ин деҳа Ҳидоят Мирзоева сохта мешавад, шинос гардид. Ба ибтикори ин бону сокини ин деҳа баҳои баланд дод ва изҳор дошт, ки бояд дар ҳамаи деҳаҳои ҷамоати деҳоти Рӯдакӣ ва ҳудуди Панҷакенти бостонӣ чунин иншооти хизматрасонӣ бунёд гарданд ва барои анҷом додани корҳои сохтмону ороишӣ ба бинокорон дастуру маслиҳатҳои муфид дода шуд. Ҳамзамон раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода дар деҳаи Нигноти ҷамоати деҳоти Устод Рӯдакӣ бо бунёди бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 13 ба номи Файзуллоҳ Ансорӣ, ки бо маблағгузории буҷети маҳаллӣ аз ҷониби пудрачиён, ширкатҳои бинокории Асл ва Панҷакентсоз бунёд мешавад, шинос гардида барои ҳарчи зудтар ва бо сифати баланд анҷом додани корҳои сохтмону васлӣ ва ороишӣ ба сохтмончиён ва бинокорон супоришҳои мушаххас гузошт. Ба раиси шаҳр иттилоъ доданд, ки бинои маркази саломатӣ дар ин деҳа аз ду ва муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ сеошёна буда барои 648 хонанда бунёд мешавад ва дар баробари мавриди истифода қарор гирифтани ин иншоот барои сокинони яке аз дурдасттарин деҳаҳои Панҷакент, деҳаи Нигнот, барои таълиму тадрис ва ташхису табобат имкониятҳои хеле фаровон таъмин хоҳад шуд. Ҳамзамон раиси шаҳр дар ҷараёни сафари корӣ ба ташаббускорони мунфарш намудани роҳи байни деҳаҳои Нигнот ва Зери Ҳисор то пайвастшавӣ ба шоҳроҳи асосӣ изҳори сипос кард ва таъкид кард, ки мо бояд дар ҳамаи деҳаҳои қаламрави шаҳру деҳоти Панҷакент корҳои таъмиру ободонӣ ва асфалтпӯш кардани роҳҳоро бо маром идома диҳем. Зимни боздиди корӣ раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бо ҷараёни бунёди толори варзишӣ, осорхонаи шоири номвари тоҷик Маҳсон Шералӣ, ба тартиб овардани сар дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 52 дар назди масъулин дастуру супоришҳои мушаххас гузошт. Дар ҷараёни сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти ба номи Устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ба манзили яке аз чеҳраҳои шинохтаи фарҳанги ин диёр Холиқул Ҷураев ташриф овард ва ба ӯ барои фаъолияти меҳнатиаш дар маҷмӯаи таърихию фарҳангӣ ба номи Устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ деҳаи Панҷруд арзи сипос кард. Зеро Холиқул Ҷураев давоми 31 сол дар ин маҷмӯаи таърихӣ ва фарҳангӣ ҳамчун роҳбалад фаъолияти пурсамар дошт ва дар муаррифии таъриху тамаддуни халқи тоҷик, аз ҷумла зиндагинома ва осори поягузори адабиёти форси тоҷик Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ, ҳазорон нафар сайёҳон ва зиёратгарони ин мақбараро ошно кард ва ба ӯ раиси шаҳр, ки дар ин аёдат ширкат варзид, бори дигар барои зиндагии хеле хуб, ки соли равон ба синни 84солагӣ қадам гузошт, таманноҳои самимона баён намуд. Гузориши Аббос Ҳамроҳзода ва Талабшоҳ Тошев аз ҷамоати деҳоти Рӯдакӣ. Дар деҳаи Суҷинаи ҷамоати деҳоти Суҷинаи шаҳри Панҷакент бо мусоидати мақомоти иҷроию ҳокимияти давлатии шаҳр маркази хизматрасонӣ ва маишӣ мавриди истифода қарор дода шуд. Иншооти мазкур бо ҷалби беш аз 5 миллион сомонӣ сармояи мустақими соҳибкор Хисрав Эгамбердиев бунёд гардидааст. Таври зимни ифтитоҳи марказ ба раиси шаҳр Абдухолиқ Хулиқзода иттилоъ доданд, он аз толори барҳаво барои баргузории маъракаҳо иборат буда, дар таҳхонааш ҳаммоми замонавӣ ҷой гирифтааст. Дохили толор бо ҷалби устоҳои чирадаст бо усули миллӣ гачкорӣ шуда, барои пазироии мизоҷон ҳамаи шароити мусоидро доро аст. Баъди ифтитоҳ дар марказ маросими хатнасори 7 нафар кӯдакон аз оилаҳои камбизоат баргузор гардида, ба 15 нафар кӯдакон аз оилаҳои эҳтиёҷманд сару либос ва ҷиҳози мактабӣ тақдим гардид ва барои онҳо дастархон густурда шуд. Дар идомаи сафари корӣ аз коргоҳи истеҳсоли шифер низ дида намуданд, ки он аз ҷониби соҳибкор Баҳодур Насриддинов сохта мавриди истифода қарор дода шудааст. Ҳадаф аз ташкили ин коргоҳ таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти ватанӣ аст, зеро ҳоло талаботи аҳолӣ ба ин маҳсулоти сохтмонӣ зиёд мебошад, гуфта шуд ба раиси шаҳр зимни боздид. Аз ҷониби раиси шаҳр ба муассисони коргоҳ барои омӯзиши бозор дар оянда истеҳсол кардани тунука ва бомпӯшҳои замонавӣ тавсияҳо дода шуд. Гузориши Мартаба Раҳмонова ва Талабшо Тошев. Дар асоси нишондоди паёми пешвои муаззами миллат ва фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз 1 сентябри соли равон маоши амалкунандаи хизматчиёни давлатӣ, кормандони ташкилоти буҷавӣ, андозаи нафақа ва стипендия зиёд мешавад. Гузориши хабарнигорони мо аз зиёд шудани андозаи нафақаҳо пешкаш мегардад. Таваҷҷӯҳ намоед. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷараёни ироаи паёми навбатии хеш ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон эълон доштанд, ки аз 1 сентябри соли 2025 андозаи нафақаи нафақахӯрон ва кормандони соҳаҳои буҷетӣ баланд бардошта мешавад. Бо мақсади боз ҳам беҳтар намудани сатҳи некуаҳволии мардуми кишвар ва тақвият бахшидани ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ супориш медиҳам, ки аз 1 сентябри соли 2025 маоши вазифавии кормандони муассисаҳои томактабӣ ва таҳсилоти миёнаи умумии соҳаи маориф 30% зиёд карда шавад. Маоши вазифавии кормандони дигар муассисаҳои соҳаи маориф, соҳаҳои илм, фарҳанг, варзиш, тандурустӣ, муассисаҳои соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ, мақомоти ҳокимият ва идоракунии давлатӣ ва дигар муассисаҳои буҷетӣ, инчунин стипендияҳо 20% зиёд карда шавад. Музди меҳнати амалкунандаи кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, хизматчиёни ҳарбӣ ва дигар кормандони ин мақомот 20% зиёд карда шавад. Ҳадди аққали музди меҳнат барои тамоми соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ ба андозаи 1000 сомонӣ дар як моҳ муқаррар карда шавад. Дар баробари ин аз 1 сентябри соли 2025 нафақаҳои суғуртавӣ, меҳнатӣ ва иҷтимоӣ, инчунин иловапулӣ ба онҳо Тибқи муқаррароти моддаи 51 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи нафақаҳои суғуртавӣ ва давлатӣ ва андозаи нафақаи заминавӣ 10% зиёд, яъне индексатсия карда шавад. Аз ҷумла Пешвои миллат таъкид карданд, ки бояд аз 1 сентябри соли 2025 андозаи нафақавӣ то 10% зиёд карда шавад. Бо мақсади омода намудани санадҳо мо бо Амирой Мирзоева, сардори Маркази минтақавӣ ба ҳисобгирии инфиродӣ Агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи Зарафшон мусоҳиб шудем. Дар асоси нишондоди паёми Пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 8 феврали соли 2025 таҳти рақами 962 дар бораи тадбирҳои тақвият бахшидани сатҳи ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, зиёд намудани маоши амалкунандаи хизматчиёни давлатӣ, кормандони ташкилотҳои буҷетӣ, андозаи нафақа ва стипендия аз 1 сентябри соли 2025 зиёд намудани маблағҳо муайян шудааст. Дар заминаи фармони мазкур нафақаҳои суғуртавии меҳнатӣ ва иҷтимоӣ, инчунин иловапулӣ ба онҳо ва андозаи нафақаи заминавӣ 10% зиёд, яъне индексатсия карда мешавад. Бо мақсади амалӣ намудани фармони мазкур ва фармоиши директори Агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Ҳалимзод Абдураҳмон Достӣ аз санаи 30 июни соли равон таҳти рақами FC андешида шуда истодааст. Айни замон дар бойгонии марказ 18984 асноди нафақавии шаҳри Панҷакент, ноҳияҳои Айнӣ ва Кӯҳистони Мастчоҳ мавҷуд аст. Мутахассисони марказ қарорҳои заруриро барои ҳар як нафақагир омода намуда, андозаи нафақаи онҳоро муайян намуда, дар аснодҳои нафақавӣ дӯхта шуда истодаанд. Ҳамзамон зимни суҳбат иҷрокунандаи вазифаи сардори Раёсати Агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа дар шаҳри Панҷакент Зоҳиршоҳ Дусалиев андешаҳояшро ба мо ин тавр арзёбӣ кард. Нафақаи суғуртавӣ пардохти пуле, ки барои шахсони суғурташуда дар низоми давлатии суғуртаи нафақаи таъмин мегардад. Нафақаи иҷтимоӣ пардохти ҳармоҳаи давлатие, ки мутобиқи қонуни мазкур бо мақсади таъминоти иҷтимоӣ ва дастгирии моддии гурӯҳҳои муайяни аҳолӣ, ки ба нафақаҳои суғуртавӣ ҳуқуқ доранд, таъмин карда мешавад. Дар Раёсати Агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа 30756 нафар нафақагирон мавҷуд мебошанд. Аз 30756 нафақагирон 7256 нафар нафақаҳои иҷтимоӣ, 23500 нафар нафақаҳои суғуртавӣ мебошанд. Аз 1 сентябри 2025 10% индексатсия, яъне ки бособӣ карда мешавад андозаи нафақаи шаҳрванд. Агар 1000 сомон мегиранд, 100 сомон зиёд мешавад. 195 сомон нафақаи иҷтимоӣ бошад, агар 214 сомон 50 дирам баробар карда мешавад. Дар ин самт корҳо рафта истодааст. Мавриди зикр аст, ки аз рӯи иттилои масъулин он нафароне, ки то 1 январи соли 2025 ба нафақа баромаданд, аз зиёдшавии 10% бархурдор буда, нафароне, ки пас аз 1 январи соли равон ба нафақа баромаданд, аз ин имтиёз пурра истифода намешаванд. Нафароне, ки то 1 январи соли 2025 ба нафақаи суғуртавӣ ё меҳнатӣ ё иҷтимоӣ баромаданд, 10% индексатсия карда мешаванд. Нафароне, ки баъд аз 1 январи соли равон муроҷиат намудаанд, индексатсия карда намешавад. Воқеан ин ғамхории навбатии Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои беҳтар намудани сатҳи зиндагии нафақахӯрон ҳаматарафа мусоидат хоҳад кард. Идомаи барнома. Сокини деҳаи Нури Зиндагии ҷамоати деҳоти Саразм бо дастгирии фонди Оғохон ва маблағгузории Иттиҳоди Аврупо биогаз истеҳсол мекунад. Идомаи ин мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. Дар Панҷакент аз ҷониби сокини деҳаи Нури Зиндагии ҷамоати деҳоти Саразм Ҷабборов Аброр биогаз истеҳсол карда шуд. Номбурда дар гузашта барои таъмини эҳтиёҷоти рӯзгори худ асосан ҳезум, ангишт ва дигар намуди маводи сӯхтро мехарид. Дар ин хонавода ҳоло бо истеҳсоли гази табиӣ кулли хароҷот барои харидани дигар навъи сӯзишворӣ аз байн рафтааст. Таҷҳизот барои истеҳсоли биогаз ба технологияи биореактории гибридӣ асос меёбад, ки барои коркарди порӯи чорвою паррандаҳо пешбинӣ шудааст. Реактор порӯи ба об омехташударо коркард намуда биогаз ва бионурӣ истеҳсол мекунад. Чӣ тавре ки Ҷабборов Аброр мегӯяд, биогазе ки ӯ истеҳсол мекунад барои якрӯза омода намудани субҳгона ва омода намудани хӯроки пешин, инчунин барои омода намудани хӯроки бегоҳи рӯзӣ кифоя аст. Men mana bu gazdan foydalanish uchun 4 dona sigirim bor. Ana shuning go'nglaridan gaz ishlab chiqarish maqsadida biogazga ishlatamiz. Erta bilan masalan turamiz, bir kunda 4 saatlik go'ng tashlaymiz. Buning yaxshi tomonlari bizga har haftaga masalan biz bir 50 somon 40 somonga gaz sotib olardik. Svetga masalan 100 somon 120 so'm pul topshirardik. O'shalarning hammasini hozir buni qurgandan beri buning nima tomoni shuki, masalan hozir endi bir oyga 40 somon 50 somon svetga pul topshiramiz. Gaz sotib olmaymiz. Bundan chiqqan poralarni poradan chiqqan atxotini agorotlarga beramiz. Mana men har yili mana hovlidan bir egin olgan bo'lsam, bu yil masalan ikkinchi eginlarga ham uspet qilyapmiz. Buning foyda tomonlari shunday. Бояд гуфт, ки барои мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим, ки дар ин самт ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон пайваста тадбирҳои заруриро дар сатҳи минтақа ва ҷаҳон амалӣ менамояд, фонди Оғохон дар доираи лоиҳаи барномаҳои рушди деҳот, идоракунии ҳамгироии захираҳои табиӣ барои рушди одилона ва устувор дар водии Зарафшон Инвест бо дастгирии Иттиҳоди Аврупо барои хонаводаҳои деҳот ба таври таҷрибавӣ дастгоҳҳои истеҳсоли биогазро дастрас ва васлу насб менамояд. Дар деҳаи Нури Зиндагии ҷамоати деҳоти Саразм бошад, сокинонро ҷамъ намуда ба онҳо дар бораи ин таҷҳизот иттилоъ дода шуд. Бо маблағгузории Иттиҳоди Аврупо ва иҷрои ширкати Нексигол мушовир ва фонди Оғохон таҷҳизоти нави истеҳсоли гази биологӣ ба роҳ монда шудааст. Бартарӣ ва афзалияти ин система дар он аст, ки ҳамеша барои гирифтани гази мӯътадил барои як хонавода кофӣ ҳаст ва доштани ҳамагӣ 2 ё 3 сар гов басанда аст, ки ин хонавода дар давоми сол пурра бо гази табиӣ таъмин бошад. Ва инчунин боз ҳам барои гирифтани нурии хеле хушсифати органикӣ, ки албатта дар хоҷагиашон ин деҳқонон истифода мебаранд, ҳам фоида дорад ва ҳам барои зироаташон муфид ҳам ҳаст. Иттилоъ дода шуд, ки бо кӯмаки ин технология хонаводаҳо ва хоҷагиҳои чорвопарварӣ бар ивази танҳо сӯхтани порӯ акнун метавонанд ҳам дорои манбаи энергияи тоза барои хӯрокпазӣ ва гармкунии хонаҳо шаванд ва ҳам барои баланд бардоштани ҳосилхезии заминҳои худ бионурӣ истеҳсол кунанд. Занҳо низ дигар ба хушконидани порӯ ва тайёр кардани тапак машғул намешаванд ва вақти холии бештар хоҳанд дошт, ки онро метавонанд барои омӯзиш ё агробизнес худ сарф кунанд. Корхонаҳои коркарди шир бо дастрасӣ ба технологияи биореакторӣ метавонанд манбаъҳои энергетикии худро гуногун карда, партовҳои газҳои гулхонаиро тавассути идоракунии беҳтари порӯ коҳиш диҳанд. Мақсади ин рӯзи саҳроӣ огоҳ кардани ҷомеа, баланд бардоштани сатҳи огоҳии ҷомеа аз имкониятҳо, мавҷудият ва коркунии он технологияҳои алтернативии нерӯ аз қабили таҷҳизоти истеҳсолии биогаз мебошад, ки бо ҳамин мақсад гузаронида шудааст. Дар ҳамин хонавода дар доираи лоиҳаи Инвест бо маблағгузории Иттиҳоди Аврупо ва ҳамкорӣ бо ташкилоти ҷамъиятии Нексигол мушовир таҷҳизоти истеҳсолии биогаз, яъне бо воситаи биореактор насб карда шудааст ва ин имконият медиҳад, ки ҳамин хонавода аз он порӯи чорвое, ки дар хоҷагӣ дорад, аз он барои пухтани хӯрока, барои гарм кардани об, яъне гази табиӣ истеҳсол кунад. Манбаъ аз он таъмини хонаводаҳои деҳот бо сӯзишвории тоза ва арзон, кам кардани партови метан ба атмосфера ва ҳамин тариқ маҳдуд намудани гармшавии глобалӣ арзёбӣ мешавад. Гузориши Мартаба Раҳмон ва Хайём Ҷураев ва Шоҳусайн Солиҳов. Мутобиқи шартномаҳои муассисаҳои таълимӣ бо ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди маҳсул соли ҷорӣ таъмини либосҳои ягонаи мактабӣ боз ҳам беҳтар гардид. Идомаи ин мавзӯъ дар гузориши дигари барнома. Дар доираи нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент аз оғози моҳи август дар назди маркази тиҷоратию хизматрасонии Убайдуллоҳ намоишгоҳ ва фурӯшгоҳи сару либоси ягонаи мактабӣ ва лавозимоти хониш ташкил гардида, он бо маром фаъолият менамояд. Мавриди зикр аст, ки дар таъмини муассисаҳои таълимии шаҳру деҳоти Панҷакент бо сару либоси ягонаи мактабӣ тибқи шартномаҳои ба имзо расида коргоҳи дӯзандагӣ ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди маҳсул нақши калон дорад. Мушовири калони шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакент Барно Ашурова ба мо иттилоъ дод, ки ба шарофати ҳамкорӣ бо коргоҳи маҳсул мо тавонистем муассисаҳои таълимии шаҳру деҳоти Панҷакентро пайваста бо сару либоси ягонаи мактабии хушсифат таъмин намоем. Ҳамаи муассисаҳои таълимии шаҳру деҳот бо корхонаи маҳсул шартнома доранд. Соли гузашта нақша иҷро шудагӣ буд, аз ин пешам нақша иҷро шуда буд. Бояд ҳамаи муассисаҳои таълимӣ либоси ягонаи мактабиро аз ҳамин ҷа харидорӣ. Нисбати бозор, нисбати дигар ҷоҳо сифати либос хуб, либосаш бисёр сифати хуб дорад. Бо баробари ин нархашам дастрас, арзон. Дар маркази тиҷоратии Убайдуллоҳ даҳҳо нафар волидон барои фарзандони хеш сару либоси мактабӣ ва лавозимоти хониш харидорӣ мекарданд. Зимни суҳбат онҳо таъкид карданд, ки воқеан ҳам либосҳое ки аз тарафи коргоҳи маҳсул омода мешавад сифати беҳтар дорад ва нархаш нисбат ба нархи бозор арзон аст. Аз рӯи иттилои сарвари ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди маҳсул Асадулло Иноятов дар коргоҳи дӯзандагӣ аз тарафи 80 нафар чеварони соҳибтахассус соли равон тибқи фармоиши муассисаҳои таълимӣ ва шартномаҳои ба имзо расида шумораи зарурӣ сару либоси ягонаи мактабӣ омода карда шуд, ки қисми зиёди он аллакай харидорӣ шудааст. Мо изҳор дошт Асадулло Иноятов нақшаи фармоишҳоро бо сифати хуб ва аз матоъҳои стандартии истеҳсоли кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон аз ҷумла Туркия омода месозем ва хушбахтона то ба ҳол аз тарафи харидорон шикоят ворид нашудааст. Ҳамзамон ӯ изҳор дошт, ки соли равон ба 100 нафар хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумие, ки аз оилаҳои камбизоат ва ятим мебошанд, 100 маҷмӯъ сару либоси мактабӣ ройгон тақдим гардид. Хонандаи синфи дуюми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами якуми шаҳри Панҷакент Бобоҷони Шаҳобиддин аз дастгирии роҳбарияти ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди маҳсул арзи сипос намуд. Раҳмат раиси дохона. Барои чӣ? Ту ба чӣ доданд? Либоси мактабӣ. Ани пулакими бепул? Бепул. Ту розими ту? Намояндагони маркази ташхиси минтақавии агентии Тоҷикстандарт дар шаҳри Панҷакент, сардори шӯъбаи ба меъёрдарории техникӣ ва стандартонӣ Алишер Нормаҳмадов, сармутахассиси ин шӯъба Далел Мирзоев ба мо изҳор доштанд, ки мунтазам ба роҳбарият, мутахассисон ва чеварони коргоҳи маҳсул ҷиҳати риояи стандартҳои давлатӣ, истифодаи матоъҳои хушсифат иҷрои талаботи харидорон тавсияҳои мушаххас медиҳанд. Дар ин бора Алишер Нормуҳаммадов андешаҳои хешро ба мо чунин баён дошт. Ин либосҳои истеҳсол карда шуда ба талаботи стандарти Ҷумҳурии Тоҷикистон 1110 либоси мактабӣ шартҳои техникӣ мутобиқ мебошад. Ягон падару модар, ягон сарварони таълимгоҳҳо аз рӯи ҳамин дӯхту сифати ҳамин либоси ягони мактабӣ шикоят накарданд. Дар кадом ҳолат ҳамон либоси мактабӣ фарсуда мешавад ё ба талабот ҷавобгӯ намешавад? Ҳангоми шустушӯ бояд ки дар ҳарорати ҳамин муайян кардаи тамғагузорӣ риоя карда кор ва ҳангоми дастмол кардан маҳсулот ба пуррагӣ тамғагузор карда шудааст. Дар тамғагузори нишон дода шудааст тарзи шустушӯ, ҳарорати шустушӯ, дастмолкунӣ дар кадом ҳарорат карда шавад. Истеҳсолкунанда ки ба пуррагӣ маълумоти дақиқу аниқ мавҷуд аст. Мутобиқи маълумоти яке аз бурандаҳои коргоҳи дӯзандагии маҳсул, онҳо тасмим гирифтанд, ки сару либоси ягонаи мактабиро асосан аз матоъҳои ба стандартҳои давлатӣ ҷавобгӯй, ки аз кишварҳои пешрафтаи хориҷӣ ворид шудааст, омода созанд ва то ба имрӯз харидорон аз сифати маҳсулоти онҳо бо қаноатмандӣ сухан мегӯянд. Ҷарева Фарзона. На сифату ягон кас шикоят намекунад. Да фарзандои худомоям мегирем, нағз мепӯшад. Барои шустушӯи ҳамин сару либоси мактабие, ки аз корхонаи шумо пешниҳод мешавад, чӣ маслиҳатҳо метиҳед ба модарон? Чӣ хел ҳамда шӯянд? Асосаш дастӣ шӯянд нағзтар, беҳтар. Ҳарорати об чӣ хел бошад? Баъзеҳо мегӯянд, ки пас аз шустушӯи мо ҳамин масалан либосҳои мактабӣ бурмаза ё бесифат шуд. Сабаб чист? Оби гарм кити шӯянд, агар вай материал оби сӯзон кити бошад, ғиҷӣ мешавад, дазмол карданаш қийинтар мешавад. Таври мо қаблан иттилоъ дода будем, бо иқдоми роҳбарияти ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди маҳсул дар назди коргоҳи дӯзандагии маҳсул боз як коргоҳи замонавии дӯхтани куртаҳои мактабӣ ба фаъолият оғоз кард, ки имрӯз харидорони ин коргоҳ низ хеле зиёданд ва мо итминон дорем, ки дар ин коргоҳ барои боз ҳам беҳтар намудани сатҳу сифати хидматрасонӣ, омода намудани номгӯи иловагии дигар намуди сару либос тадбирҳои зарурӣ амалӣ хоҳад шуд. Гузориши Аббос Ҳамросода ва Талабшо Тошев. Ба муносибати 35-мин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳаи Ғаззаи ҷамоати деҳоти Вору корҳои ободониву созандагӣ бо маром вусъат меёбад. Дастгирии соҳибкорон дар маркази таваҷҷӯҳи ҳукумати кишвар қарор дорад. Дар ҳар баромади худ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба рушди деҳот ва сохта ба истифода додани инфрасохторҳои соҳаи сайёҳӣ қайдҳо менамоянд. Инчунин ғамхориҳои пайваста ба соҳибкорон зоҳир менамоянд. Соҳибкорон дар навбати худ ҷавоб ба ин ғамхориҳо биноҳои таъиноташон гуногунро ҳамасола сохта ба истифода медиҳанд. Соҳибкори ватанӣ Фирӯз Ҳамроев дар яке аз деҳоти дуртарини шаҳри Панҷакент, деҳаи Ғазза, ки ташрифи меҳмонони ватаниву хориҷӣ дар самти сайёҳӣ дар ин мавзеъ зиёд аст, як меҳмонхонаи ҷавобгӯ ба меъёрҳои байналмилалӣ сохта ба истифода додааст. Деҳаи Ғазза яке аз деҳаҳои хеле қадима ва суннатдори болооби Зарафшон, махсусан дар ҳамин ҷамоати Вору. Ва ин деҳа мо дар ҳаминҷо калон шудагӣ ҳастем ва аз хурдӣ медонем, дар деҳа бисёр шахсиятҳои мӯътабар буданд. Дар деҳа суннатҳои бисёр аҷиби миллии мо ҳифз шудагӣ буд ва баъдан дар солҳои 70-80 мардум ба Марғида рафтанд ва ин деҳа андак як чиз шудагӣ буд. Мардум кам шуданд ва бисёр чизоша тадриҷан аз даст додагӣ буд. Лекин хушбахтона имрӯз вақте ки мо ба Ғазза мебием, ман Ғаззаи комилан дигарро мебинам, ки ин ба шарофати фарзандони ба ору ба номус, фарзандони ободкор, фарзандони бунёдкори деҳаи Ғазза, Муродулло, ана Фирӯз, ана ва чанд нафари дигар, ки дар инҷа барои ободии ҳамин диёр хизмат карда истоданд. Шумо ҳаминҷа қору фақат сангзор буд. Имрӯз мебинед, ки ба шарофати заҳматҳои Муродулло, ки инҷа масалан хоҷагии моҳипарварӣ ташкил карданд, инҷа масалан биноҳои чиза шурӯъ карданд ба бунёди биноҳое, ки дар рушди туризм, дар рушди инфраструктураи туризм дар кишвари мо нақши калидӣ доранд. Ин аллакай симои ҳамин деҳаи моя комилан дигар кард. Ва ман Муродуллоро бисёр хуб мешиносам ва эшон як одаме ҳастанд, ки аз мушкилӣ, аз душворӣ, аз ноомадии кор ҳарос надоранд. Ва ин чиз барои ин кас як чизи ирсӣ аст, ки аз падару бобоҳояшон мондагӣ аст. Ва ҳамин замине, ки имрӯз мединем, бевосита яке аз замини яке аз шахсиятҳои бисёр мӯътабари Ғазза, бобои Латиф ҳастанд, ки дар ҳаминҷа осиё доштанд. Дар он замонҳо осиё як вай буд, як чӣ мегӯянд, як рукни бисёр муҳими зиндагии мардуми деҳот буд, ки ҳаминҷа вай мекард. Ва ҳамин сунната имрӯз Муродулло идома дода, дар инҷа як корхонаи бисёр аҷиб ташкил карданд ва инҷа обод карданд. Ва чиз, ман гумон мекунам, ки инҷа ба шарофати заҳмати мисли Муродулло, мисли Фирӯз, мисли дигар бачаҳои ба номуси Ғазза, ки барои ободии Ғазза талош мекунанд, Ғазза, ман гумон мекунам, ки дар 10 сол, 15 соли дигар ба як минтақаи туризм, ба як минтақаи диданӣ, ба як минтақаи ободи ноҳияи Панҷакент табдил меёбад. Инчунин соҳибкор Муродилло Латифов дар ҳамин мавзеъ як бинои меҳмонхона, инчунин як хоҷагии моҳипарварӣ сохтааст, ки талаботи бозорҳо ва нуқтаҳои хӯроквории шаҳри Панҷакент, вилояту ҷумҳуриро қонеъ мегардонад. Сар аз соли 2019 мо тасмим гирифтем, ки бо эълон намудани солҳои рушди сайёҳӣ ва беҳдошти деҳоти кишвар саҳми худро гузорем ва ба ин хотир мо ин манзарро интихоб намудем, то ҳавзҳои моҳипарварӣ барои парвариши гулмоҳӣ омода созем. Дар соли аввал ва 2 соли пас аз он натиҷаи мо хеле хуб набуд. Соли аввал бо сабаби сел моҳиҳо талаф ёфтанд. 2 соли дигарам моҳиҳои мо натиҷаи хубро надод, вале мо хеле омӯхтем: пасту баландшавӣ, мадду ҷазри дарёро омӯхтем, хунукшавию гармии об, дар боришот торикшавӣ ё тирашавии обро омӯхтем ва омилҳои ба марги моҳӣ меовардаро низ омӯхтем. Ва ниҳоят соли гузошта то имсол мо натиҷаҳои хуб ба даст овардем. Тахмин мезанам, 4-5 тонн моҳӣ, гулмоҳӣ ба дараҷаи аъло омода кардаем, ки ҳоло ба фурӯш баровардем. Новобаста аз он ки чанд соли аввал мо он қадар натиҷаҳои хуб надоштем, дилсард нашудем. Соли чоруму панҷум мо натиҷаҳои хубро ба даст овардем. Аз ин лиҳоз ман ба онҳое, ки кӯшиш мекунанд як саҳмгузорӣ кунанд ва ба як шуғле машғул бошанд, мегӯям, ки ягон вақт дилафтода нашавед. Солҳои аввал, дуюм, сеюм шояд натиҷаи хуб набошад, вале билохира шумо ҳатман ба он нияту натиҷаҳое, ки дархосту дилхоҳатон буд, мерасед. Муродилло Латифов зимни суҳбат қайд кард, ки тухми моҳиро аз давлатҳои хориҷӣ дарёфт менамояд. Дар ин ҷо мо аз тухмҳои моҳӣ моҳиро тавлид мекунонем ва онро то вазни 30 грамм, 40 грамм парвариш мекунем дар ин ҳавзхонаҳо ва пас онро ба ҳавзҳои калон, ки мо дидем, ба он ҷо танзил медиҳем ва дар он ҷо парвариши моҳӣ идома мекунем. Бояд қайд кард, ки соҳибкорони деҳаи Ғазза бо дарки масъулият ба асбобҳо ва ҳунарҳои мардумӣ таваҷҷӯҳ зоҳир карда ва ҳатто ба сохтани ҳамин асбобҳо худашон машғуланд, ки ин аз ҳисси баланди меҳанпарастии онҳо дарак медиҳад. Гузориши Ғайбулло Муҳаммадиев, Талабшоҳ Тошев. Тамошобинони азизу арҷманд, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии «Пайғом» ба поён мерасад. Барои ҳар яки шумо саломатиро хоҳонем. Хайр, шоду пирӯз бошед.